Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хушомада. Инами кати занбурон кор мекунем ку занг мезанем ака охи бародаро кадоме ки билет харданен аввал дар картатон пултон намонен, паспортон дар дасттон гирен ва дар ҷое ки кор мекунен ойликотона пол мегирен, барое ки вақте ки ойликтон мона билет харданаш мо фоида надорад. агар билетам харден донем ки ойлика дига намегирен, кидат мешен 100%. Навя бародар занза акая видео карабиде ки границаи Қазоқистон номери ҳавай бародар, номери ҳавай барои нами ты барои дига бародаро дар инами комментария мемонум, номера сохранит киден дар телефонтон. дига мана занг назанед граница Қазоқистон напурсен ки ба ма гӯям ки ба самолёт 8000 парен равен. богардем бе дар комментария номери Қазоқистон граница мерафтаги бародара мемонум ва номерои хидмат WhatsApp мемонум. каседа ки мезаролер ё ки минаксидил дар кора барои риш бировардан, ё ки билет самолёт дар кора, ё ки занбури асал дар кора, наздик занбуро кор карисиям, занбуро кор карисиям бародаро, занбуракон канкнада кор карисиям. дидена алло барака чатия гам надорад. и ягон лото потода и зурайда и беҳад беҳтарин меҳната. хулоса гап бародаро мишояд накунед каседа ки реально ягон корбор кати ягон темаи нормальни вазбина занзанед. ихе беода балда ака 20 август билети кудоб чансба хеле нархо напурсен, нервои вайрон накунед, вақти мана гум накунед. обод ва сарбаланд бошед. накунед телефона. яъне акам чӣ мегӯям? алло салом алейкум. соли теҷи хубе ака? авиака сайбададе ки ба гуфтагӯ ки дар WhatsApp занзанед, прямо занг назанед. ака нархи билета аз справочни бюро мепурсӣ, нархи билета ай ман намепурсӣ. аввал ҳама ҷоя нархора пурс, ба ман да занза билета бихар. сомони кати ман билет намефурӯшу, билетаи ман фақат рубли расис кати аҷура. дар WhatsApp занза паспорта парту билета мефурӯшу. ши тамом паспортша парту дар WhatsApp билетша мегирем. ман нархша намегӯм, справочни нест ҷура. давай дар WhatsApp занза ҳамаша ҳал мекунем. дар WhatsApp. инам ихе ғам натиҳем бародаро, бовар кунед. мегӯм ки дар WhatsApp занзанед, дар прямо занг мезанед. баъд ман ягон гап гуфтанӣ нестам, просто анхе мекушам телефонтон одих мекунед. обод ва сарбаланд бошед. касе лайк мондагӣ нест, ҳеҷ гап надорам. ман зори лайк ягон кас нестам. дар ҳаққи ҳаматон дуогӯем.